Бинандагони азиз, нашри тозаи барномаи таҳлили Шитоб аст аз маркази вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд. Манзури шумо табиист, ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар маркази вилоят хеле шиддатнокиаш баланд аст ва он бешубҳа ба танзиму назорат ва чорабиниҳои судманди нозирони роҳ ва кормандони хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт рабт дорад. Дар ин бахши барнома вобаста ба ҳодисаҳо ва қонунситезиҳои ҳаракати ронандагони воситаҳои нақлиёт дар масирҳои мошингарди вилояти Суғд бароятон маълумот хоҳем дод. Бо мақсади таъмини сартосарии бехатарии ҳаракат дар роҳҳои ҳудуди вилоят, пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва қоидавайронкуниҳои ронандагони воситаҳои нақлиёт, ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ Раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти Суғд мунтазам реду чорабиниҳои мақсаднокро дар амал татбиқ менамоянд. Чунин як чорабинии мақсаднок, ки ин навбат бо иштироки нозирони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд доир гардид, кирдори чандин ронандагони қонунситез ошкор ва ба ҷазои маъмурӣ ҷалб карда шуд. Ин дар ҳолест, ки Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола рух додани садҳо садамаҳои нақлиётӣ ва ё ҳодисаҳо бо паёмадҳои марговарро дар роҳҳои мошингарди қаламрави вилоят ба қайд мегирад. Бино ба иттилои бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд, аз ибтидои соли равон то кунун дар масирҳои мошингарди қаламрави вилоят 162 садамаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шуда, бар асари он 101 нафар ба ҳалокат расида, 193 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштаанд. Ҳамарӯза барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бурдани корҳои ташвиқотӣ, тарғиботӣ дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа, новобаста аз ин аз тарафи ронандагон аз идора намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайяншуда, қоидаи ҷойивазкунӣ ва дигар намуди қоидавайронкуниҳо боиси садамаҳои роҳи нақлиётӣ шуда истодаанд. Аз тарафи роҳбария ва ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар минтақаҳои шиддатнокии воситаи нақлиёт зиёд буда сафарбар куда барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ шуда истодааст. Нозирони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии Раёсати Вазорати корҳои дохилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ чорабиниҳои фаҳмондадиҳии маърифатии ҳуқуқӣ ва амалиётҳои мақсаднокро пайваста роҳандозӣ менамоянд. Дар рафти чорабинии мақсаднок, ки алон дар назди маҷмӯаи таърихи фарҳангии Истиқлол воқеъ дар шаҳри Хуҷанд доир гардида истодааст, нозирон кирдори чандин ронандагонеро ошкор намуданд, ки онҳо дар ҳуҷҷатгузории воситаи нақлиёташон камбудӣ вуҷуд дошт. Коршиносони масоили бехатарӣ бошанд, омилу сабабҳои пайдарпай ба вуқӯъ пайвастани фалокатҳои роҳу нақлиётиро дар қонунситезиҳои ронандагони воситаҳои нақлиёт ва носозиҳои қисмҳои техникии онҳо рабт медиҳанд. Сабабҳои асосии сар задани садамаҳои роҳи нақлиётӣ ин якум баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайяншуда, дуюм қоидаи ҷойивазкунӣ ва сабқат мебошад, ки бо дигар ронандагони воситаи нақлиёт аз сабабе ки қоидаи ҳаракат дар роҳ аз худ карда бошанд низ ба қоидавайронкунӣ дигар намудҳо роҳ дода боиси садамаҳои роҳи нақлиётӣ шуда истодаанд. Аз ҳамин сабаб аз кулли ронандагон, алахусус ронандагони ҷавон, хоҳиш талаб карда мешавад, ки дар вақти сари чамбараки воситаи нақлиёт нишастан қоидаи ҳаракат дар роҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон риоя карда, суръати ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд накунанд. Ҳамчунин нозирони роҳ дар рафти чорабинии мазкур бо доираи васеи ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбарии ширкату ҷамъиятҳои мусофирбарӣ вохӯрӣ намуда, ба онҳо атрофи моҳияти соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024, таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, барҳам задани тамбашавиҳо дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд, интизоми хизматрасонӣ ва риояи одобу муошират бо мусофирон ва дигар масоили муҳими бехатарии марбут ба роҳу нақлиётро таъкид намуданд. Масъулин ронандагонро бори дигар ҳушдор намуданд, ки дар кӯчаву роҳҳои нақлиётгард ва шабакаҳои хатсайрҳои мусофирбарии маркази вилоят эҳтиёткору ҳушёр бошанд ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳоро ба таври қатъӣ риоя намоянд. Ҳамарӯза аз тарафи шӯъбачии ташвиқот тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ вилояти Суғд барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа, Дар терминалҳо, дар донишгоҳҳо, дар муассисаҳои таълимӣ, дар муассисаҳои томактабӣ чорабиниҳои мақсаднок, яъне барои пешгирӣ намудани сатҳи садаманокӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ронандагони воситаи нақлиёт ки пиёдагардон суҳбати вохӯрии судманд гузаронда мешавад ҳамарӯза. Зимни наворбардорӣ бароямон то ҷое дақиқ гардид, ки зумраи зиёде аз пиёдагардон ва қисме аз аробакашу дучархасаворон дар ҷодаҳои марказии шаҳри Хуҷанд бехатарии худ ва атрофиёнро таъмин накарда, баръакс бо амалу ҳаракати шитобкоронаи худ ҳолатҳои садамавиро ба миён меоварданд. Шаҳри Хуҷанд маркази вилояти Суғд ҳисоб меёбад ва табиист, ки дар ин ҷо шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт хеле баланд мебошад. Дар маркази шаҳр асосан кори асосии мусофирбариро микроавтобусҳо анҷом медиҳанд, вале мутаассифона аксар аз қоидаситезиҳо аз ҷониби ронандагони ин бахши мусофирбарӣ сурат мегирад. 34 хатсайрҳои шаҳрӣ, наздишаҳрӣ ва байналмилалӣ хизмат мекунанд. Аз он 11 хатсайри шаҳрӣ, 24 хатсайрҳои наздишаҳрӣ ва 3 хатсайри байналмилалӣ. Мақсади мо ин баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ мебошад. Ронандаҳо ҷаласаи корӣ баргузор карда, вазифагузорӣ мегузорем, ки онҳо бояд ки хизматрасониро ба дараҷаи баланд, ба талаботи ҳамирӯза ҷавобгӯ фаъолият кунанд. Онҳо хизматрасониро ба талаботи ҳамирӯза ҷавобгӯ бошад. Масоили таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, хосатан пахши пиёдагарду кӯдакон дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Суғд боиси нигаронии бозрасии давлатии автомобилӣ гардида, то кунун чандин маротиба амалиёти пиёдагард дар ин самт роҳандозӣ шуда бошад ҳам, вале мутаассифона ҳанӯз ин мушкилот ба назар мерасад. Паҳлӯи дигари қазияи таъмини бехатарӣ ин қоидавайронкуниву шитобзадагии ронандагон дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд мебошад, ки он бешубҳа ба шароити содиршавии садамаҳои роҳу нақлиётӣ мусоидат менамояд. Дар як лаҳзаи начандон зиёди наворбардорӣ дар ин гӯшаи шаҳр шоҳиди бевоситаи қоидавайронкуниҳои дағалонаи ронандагони микроавтобуси мусофирбарии хатсайрҳои дохили шаҳрӣ гардидем. Наворҳо шоҳид аз онанд, ки ин ҷо бештаран ронандагони сершумори мусофирбарии микроавтобусии хатсайрҳои дохили шаҳрӣ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон намуда, бо чунин амали худ дар истгоҳҳо ва дигар нуқтаву маконҳои шиддатнокии ҳаракаташ баланд тамбашавиҳои тӯлониро ба вуҷуд меоварданд. Мо бо инҳо ҳамарӯза кор бурда истодаем. Ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда, мо якҷоя бо мақомоти иҷроии ҳокимияти вилояти Суғд, ҳукумати шаҳри Хуҷанд, бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд ва хадамоти давлатии танзим ва назорат дар соҳаи нақлиёт ҳама ҷониба ҳамкории бисёр нағз дорем. Мо қариб ки ҳар рӯз дар як ҳафта се-чор бор, се-чор маротиба рейди муштарак мегузаронем. Ҳамин хел ронандаҳоро муайян карда, ба онҳо суҳбат гузаронида ҳаракат мекунем, ки камбудиҳо бояд ки рӯй надиҳанд. Кондукторҳоро мо ҳаракат кардасту аз байн барем. Агар донед, агар ҳозир бисёри ронандаҳо ҳаст, афсӯс ки дар баъзе хатсайрҳо вуҷуд доранд, ин ғайриқонунӣ мебошад. Онҳо аввалаш табъи мусофиронро хира мекунанд. Чӣ хеле ки шумо кардед, дар истгоҳҳо истода бо овозҳои баланд фарёд карда ҳар хеле самтҳоро номбар мекунанд. Бо ин мо ҳамарӯза кор карда истодаем. Меҳмон мебуд, аз нақлиёт дидан карда хулосаи аниқ мебарорад. Барои ҳамон мо бо ҳамин ронандаҳо дар вақти суҳбат, дар вақти ҷаласа, дар вақти тафтиш, дар вақти вохӯрӣ ҳамина қайд мекунем, ки ҳатман намуди зоҳирии мошин талаботи ҳамирӯза бошад, тоза бошад, озода бошад. Дар даруни микроавтобус магнитофон ё радио баланд накунанд, дағалона рафтор накунанд, кондукторҳоро аз байн баранд. Ба ҳамин кӯшишу ғайрат карда истодем. Ба ҳамин нигоҳ накарда, афсӯс ки дар баъзе автомашинаҳо кондукторҳо вуҷуд дорад. Мо вазифагузорӣ кардем, ки то ҳамин ҳафтаи то 1 сентябр ҳамин масъаларо аз байн бардорем. Бино ба андешаи масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд, агарчи назорат пурзур шуда бошад ҳам, вале ронандагони шабакаҳои хатсайрии микроавтобусӣ дар маконҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро нақс месозанд, ки он дур аз чашми назоратчиёни соҳа сурат мегирифтааст ва ҳар ронандаи қонунситез кирдораш ки мушаххас шуд, ҳатман мавриди боздошт ва ҷаримабандӣ қарор мегирад. Аз ҳамин ронандаҳо илтимос дорам ва даъват мекунам, ки аввалаш қоидаи ҳамли нақлу мусофирон, қоидаи ҳаракатро иҷро кунанд. Агар суръати ҳаракат баланд нашавад, ба фикри ман аввалаш ҳамин омили рӯй надодани ҳодисаи нақлиётӣ, ҳодисаи вай ҳамин иҷро кардан, иҷро накардан аст. Агар иҷро накунанд, ё тез меронанд, ё қоидаи ҳаракатро иҷро намекунанд, зиёда аз меъёр дар микроавтобусу одам савор мекунанд, суръати ҳаракатро тез мекунанд. Агар ҳамин қоидаи ҳаракатро иҷро кунанд, агар интизомашон назм мешуд, интизоми ҳамин рӯза ҳодисаи вайам кам мешуд, ба фикри ман. Натиҷаи хизматбарии шабонарӯзии нозирони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд давоми соли ҷорӣ нишон медиҳад, ки онҳо шумораи муайяни қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳро ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ намуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 зиёд мебошад. Аз ҷумла идора намудани воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ 321 далел, бо оинаи сиёҳу хира кардашуда идора намудани автомашина 311 ҳолат, дар ҳолатҳои мастӣ паси чамбари идора нишастани ронандагон 276 далел, итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милитсия 536 ҳолат ва бештар аз ҳама дағалтарин қоидавайронкунӣ ин аз меъёри муқарраршуда баланд намудани суръати ҳаракат дар роҳ 54176 ҳолат муайян ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шудааст. Дар пеш соли хониши 2024-2025 қарор дорад. Барои пешгирӣ намудани сатҳи садамонокӣ бо иштироки ноболиғон, хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар байни муассисаҳои таълимӣ мо озмуни чорабиниҳо ва суҳбатҳои вохӯрии судманд ҳамарӯза гузаронда мешаванд. Аз кулли ронандагони воситаи нақлиёт, пиёдагардон, дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хоҳиш менамоем, ки қоидаи ҳаракат дар роҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя карда, ҳангоми гаштугузор ё идораи сари чамбарки воситаи нақлиёт нишастан аз қоидаи ҳаракат дар роҳ сарфи назар накарда, қоидаи ҳаракат дар роҳ риоя карда, сатҳи дониши маърифати ҳуқуқи худро баланд намоянд. Ин навбат чун гузорамон ба шаҳру навоҳии вилояти Суғд иттифоқ афтоду ҳолату шароит ва бахши коммуникатсионии роҳҳои автомобилгарди ин минтақаро наворбардорӣ намуда мавриди баррасӣ қарор додем. Воқеан масири мошингарди Душанбе Хуҷандчаноқ, ки дар ҷисми мамлакат шоҳрагро мемонад, ба ҳаракат ва рафтуомади озоди мусофирону сокинон мусоидат намуда, ҳамчун роҳи асосӣ дар қаламрави кишвар дониста мешавад. Туфайли ин роҳ ҳамарӯза садҳо воситаи нақлиёт ҳаракат намуда, ронандагон минтақаҳои гуногуни кӯҳиро убур менамоянд. Маврид ба зикр аст, ки чун ҳамешагӣ нигоҳубини ҳолати роҳ ва таъмини ҳаракати муназзами ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар чаҳор фасли сол ба дӯши кормандони филиали ширкати Innovative Road Solutions Ltd дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар ин минтақа мо бо муҳандисоне вохӯрдем, ки онҳо нуқтаҳои таъмирталаби роҳро ба куллӣ мунфарш менамуданд. Чунончи аз наворҳо бармеояд, кори асосиро ин ҷо техникаву механизмҳои роҳсозӣ анҷом медиҳад ва дар ҳар кори он сифату кафолат дида мешавад. Ҳаракати муназзаму мӯътадили воситаҳои нақлиёт дар маконҳои таъмиршаванда аз ҷониби муҳандисони бахши бехатарӣ таъмин карда шудааст. Танҳо баъзе аз қабатҳои болопӯши роҳ, ки ҷо-ҷо бинобар сабаби боридани барфу боронҳои пайдарпай ва ҳаракати якмароми ҳама гуна воситаҳои нақлиёт таъмирталаб гардидааст, кунун аз ҷониби кормандону муҳандисони ширкат ба ҳолати аввала барқарор карда мешавад. Қарор дорем дар километри 60-уми шоҳроҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ. Муҳандисони бахши бехатарӣ умуман бригадаи роҳсозон ба таъмири ҷории роҳҳо машғул ҳастанд ва алон аз муҳандиси бахши бехатарӣ пурсон хоҳем шуд, ки чӣ қадар роҳу масоҳати Шоҳроҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар минтақаи Варзоб аз таъмири ҷорӣ бароварда шуд. Марҳамат, лутфан ному насаб, вазифаи худро мушаххас мекардед. Ман Ҳабибов Шавқат, нозири бехатарии ҳамин роҳ рейс мебошам. Муҳтарам Ҳабибов, шумо мегуфтед, ки чӣ қадар роҳҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд? Аз 73 километрмон кор карда омода истодаем бо таъмири ҷорӣ, албатта гузаронда. Бале, ҳозир мо дар 60 километр қарор дорем. Бригадаи муфаттишкунӣ бештар аз 10 техникаи корӣ барои таъмири роҳҳо машғул аст. Шумо ҳамчун коршиноси масоили бехатарии ҳаракат дар роҳ оё иттилоъ доред, ки ҳамасола дар роҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ садамаҳои зиёди нақлиётӣ нисбат ба дигар масирҳои автомобилгард бештар рух медиҳад? Шумо омил ва сабаби онро дар чӣ арзёбӣ мекунед? Ронандагон ҳоло ба қоидаҳои бехатарӣ риоя накарданашон ба ҳамин садамаҳо дучор мешаванд. Ман корманди бехатарӣ дар ҳамин роҳ мебошам, ки аз ронандаҳои бехатарӣ хоҳиш менамоям, ки қоидаҳои ҳаракат риоя намоянд ва ҷони худро дар хатар намонанд. Маврид ба зикри хос аст, ки новобаста аз фароҳам овардани шароити зарурӣ ҷиҳати ҳамлу нақли борҳо ва ҳаракати ҳама гуна воситаҳои нақлиёт дар масири мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ, дар бештари маврид ронандагони нақлиётҳои боркаш шароити содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва танбашавиҳоро ба миён меоварданд. Маърифати роҳнавардӣ, эҳсоси пасти эҳтироми ҳамдигарфаҳмӣ ва коста будани интизоми ҳаракат миёни ронандагон ташвишовар дар ин масир боқӣ мемонад. Ин гуфтаҳоро ҳамоне тасдиқ менамояд, ки гоҳ-гоҳ аз ин роҳ гузар намуда бешубҳа шоҳиди чунин шитобзадагӣ дар ҳаракати ҳарлаҳзаинаи аксар аз ронандагони воситаҳои нақлиёт, махсусан ронандагони мошинҳои боркаш гардидааст. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳое, ки минтақаҳоро ба ҳам мепайвандад, дар он солона бозрасии давлатии автомобилии кишвар ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро ба қайд мегирад. Масалан, чунон ки қаблан ишора рафт, шоҳроҳи автомобилгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ. Гарчанде роҳ бо риояи оддитарин талаботи инфрасохтори роҳу коммуникатсия бунёд шудаасту хизматрасониҳо дар сатҳи зарурӣ, вале боиси таассуф аст, ки мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамасола дар ин масир садамаҳои зиёди роҳу нақлиётиро ба қайд мегирад. Чун шароити тағйирёбии боду ҳаво ва сангрезиш маҳз дар масири мошингарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ, махсусан минтақаи Варзоб то ҳудуди навоҳии Айниву шаҳристон дар 4 фасли сол ба амал меояд, масъулини ниҳодҳои бехатарӣ дар мисоли раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва ҳолатҳои фавқулода ба ҳар як иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ риояи қоидаҳои бехатариро тавсия медиҳанд. Маврид ба зикри хос аст, ки масофаи тӯлонии шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ аз миёнаҷои ноҳияи Айнӣ убур менамояд, ки маҷмӯан роҳ дар иҳотаи релефи нобаробар бунёд шуда, баробари тағйир ёфтани боду ҳаво эҳтимоли фаромадани сангрезаҳо дар қисми мошингарди роҳ вуҷуд доранд. Бо мақсади нигаҳдории ҳолати роҳҳои автомобилгард ва таъмири пайвастаи нуқтаҳои он дар ноҳияи Айнӣ низ раёсати истифодабарии роҳҳо фаъолият дорад, ки дар самти нигаҳдории ҳолати бехатарии роҳҳои мошингарди минтақа ва таъмири сартосарии он масъул мебошад. Кормандони муассисаи мазкур ҷиҳати амалӣ гардидани вазифаҳои бардошбуда корҳои зайлро ба иҷро расониданд. Тавре дар ин бора сардори муассиса баён дошт: муассисаи давлатии нигоҳдории роҳи автомобилгарди ноҳияи Айнӣ дар тавозуни худ 268 километр роҳ тавозун дорад. Аз ин 52,2 километр роҳҳои байналмилалӣ, 112,8 маҳаллӣ, 103 ҷумҳуравӣ мебошад. Аз ҷониби Вазорати нақлиёт ва роҳбарияти Вазорати нақлиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин муассисаҳое, ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст, пайваста бо дархости мо кӯмакҳо карда мешавад, ки сифати иншооти нигоҳдошти роҳҳо беҳтар шавад. То кунун масоҳати зиёди роҳҳои дорои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дар ноҳияи Айнӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шуданд. Ҳанӯз ҳам баъзе аз роҳҳои маҳаллӣ ба таъмири ҷорӣ ва капиталӣ ниёз доранд. Масъулин бо мақсади ҳарчи бештар аз таъмири сартосарӣ баровардани роҳҳои ҳудуди ноҳия нақшаи корӣ тартиб дода, марҳила ба марҳила таъмир хоҳанд кард. Муассисаи нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Айнӣ барои сатҳи сифати хубтар намудани роҳҳои автомобилгард чораҳои зарурӣ андешида аз таъмири ҷорӣ барорем. Дар оянда нақша дорем, ки роҳҳои автомобилгарди кӯҳистони Мачо ва роҳҳои Айнӣ Панҷакент барои таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт мусоид намоем. Дилхоҳ воситаи нақлиёти автомобилиро бечархҳои ҳаракаткунанда ҳеҷ наметавон тасаввур кард. Яъне дар низоми ҳаракати бемамонияту бехатарӣ ҳар як воситаи нақлиёти автомобилӣ чархҳо нақши аввалин дараҷа доранд, чун ҳаракати ҳама гуна автомошинаву дигар воситаҳои нақлиёти автомобилӣ танҳо ба василаи чархҳо сурат мегирад. Ба якборагӣ чархонидан ва аз системаҳои боздорӣ фаровон истифода намудан амали муҳим барои чархҳои воситаҳои нақлиёт пешбинӣ шудааст. Пас бояд иқрор шуд, ки чархҳо дар таъмини бехатарии ҳаракати ҳар ронандаву мусофир ва кулли нафароне дар атроф буда нақши калидиро иҷро менамуданд. Аз таҳлилҳои коршиносони бозрасии давлатии автомобилии кишвар бармеояд, ки яке аз сабабҳои ба шароити содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мусоидаткунанда ин дар ҳолати носозиҳои техникӣ қарор доштани воситаи нақлиёт, махсусан суфтаву хурда шудани чархҳои ҳаракаткунанда ва дар маҷмӯъ сари вақт аз муоинаи солонаи техникӣ нагузаштани воситаҳои нақлиёт мебошад. Бахусус худи ронандагон борҳо шоҳид гардиданд, ки дар пайи ба якборагӣ аз кор баромадани чархҳои автомобил чӣ гуна садамаҳо ба вуқӯъ пайвастанд. Мутаассифона, имрӯзҳо баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёти гуногунтамға ба қисмҳои техникии нақлиёташон хунукназарӣ зоҳир намуда, ҳатто бо чархҳои суфташуда ва комилан корношоям дар раванди ҳаракат ширкат менамоянд, ки чунин ҳолат метавонад боиси рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ гардад. Бо дар назардошти қазияи ҷойдошта ва бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, ҳамзамон баланд бардоштани ҳолатҳои техникии воситаҳои нақлиёт, ҷалб намудани воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ба ташхиси солонаи техникӣ, ин навбат низ бо супориши роҳбарияти Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди масирҳои мошингард чунин як чорабинии мақсаднок ташкил ва гузаронида шуд. Рафти баргузории амалиёти мазкур нишон дод, ки бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт бо чархҳои суфташуда ва ё хурдаву корношоям ҳаракат анҷом медиҳанд ва боре ҳам андеша дар сар надоранд, ки чунин носозиҳои техникӣ эҳтимоли рух додани садамаҳои роҳу нақлиётиро ҳар лаҳза дар пай дорад. Ҳангоми пешбурди фаъолияти хизматӣ ва зимни санҷиш нозирони Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ронандагоне протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд, ки онҳо озодона бо чархҳои суфташудаву корношоям воситаи нақлиётиашонро идора менамуданд. Дар маҷмӯъ таи 4 соати баргузории амалиёти мазкур нозирони Раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ нисбати 25 нафар ронанда, ки воситаи нақлиётиашон дорои чархҳои суфташудаву кӯҳна ва корношоям буда, дар он носозиҳои техникӣ вуҷуд дошт, дар асоси моддаҳои дахлдори Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд. Бояд зикр намуд, ки роҳандозии ҳар як амалиёту чорабинии мақсаднок дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ронандагони воситаҳои нақлиёт ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, мин ҷумла пешгирии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ нақши назаррас мегузорад. Мувофиқи талаботи қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ, ҳолати техникии воситаҳои нақлиёт бояд ба меъёрҳои муқаррар гардида комилан ҷавобгӯ бошад. Ҳамзамон ба маълумоти ронандагони воситаҳои нақлиёт мерасонем, ки андозаи баландии боқимондаи нақши дандонаҳои шинаҳо барои автомобилҳои сабукрав на бештар аз 1,6 мм, барои автомобилҳои боркаш 1 мм, барои автобусҳо 2 мм, барои мототсиклҳо ва мопедҳо 0,8 мм муқаррар гардидааст. Маврид ба таъкид аст, ки шинаҳо нуқсонҳои берунӣ низ доранд. Дар мисоли сурохӣ, ҷойҳои кандаву буридашуда, ҳамчунин эҳтимолияти ҷудо шудани дандонаҳо аз қабатҳо ҷой дорад. Аз ин рӯ ба соҳибони воситаҳои нақлиёт тавсия дода мешавад, ки воситаҳои автомобилии худро дар ҳолатҳои дурусти техникӣ нигоҳ дошта, бо чархҳои сӯхташудаву муҳлати эътибораш гузашта ба роҳ набароянд, махсусан ҳангоми сафар ба минтақаҳои дурдасту шабона ҳаракат кардан ва автомашинаҳои худро саривақт ба муоинаи техникӣ пешниҳод намоянд. Бархурдор будани ронандагони воситаҳои нақлиёт аз банду талаботи қонуну қарорҳои фарогири соҳа амри зарурӣ буда, риояи бечуну чарои он ба дарку маърифати ҳуқуқӣ асос меёбад. Бо умеди тандурустии шумо, бинандагони азиз, ва бехатарии ҳаракати тамоми ронандагони воситаҳои нақлиёт, ин ҷо ба анҷоми барномаи таҳлилӣ шитоб расидем. Дар ҳафтаи равон ба шумо роҳи сафеду бехатарро таманно намуда, аз кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ даъват ба амал меоварем, ки қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намоянд, то боиси рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ нагардад.